суҳбати телефонии сарварони ду давлат. Сарвари давлат бо президенти ҷумҳурии Беларус суҳбати телефонӣ анҷом доданд. роҳи душанбе чаноқ аз ду тараф боз аст. дарозтарин пул дар Осиёи марказӣ дар бӯи дарёи сурхоби Тоҷикистон бунёд карда мешавад. баргузории конференсияи ҳисоботии интихоботии Федератсияи футболи вилояти Суғд. омодагӣ ба мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ дар шаҳри Панҷакент. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Русия Владимир Путин суҳбати телефонӣ анҷом дода, ҷараёни иҷрои тавофуқҳоеро, ки дар пайи сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Русия, ки санаи 24 декабри соли 2024 ҳосил шуда буд, дар бахшҳои тиҷоративу иқтисодӣ, энергетика, амнияти ва иҷтимоию фарҳангӣ баррасӣ карданд. дар ин бора хадамоти матбуоти сарвари давлат хабар дода менависад, ки ин суҳбат бо ташаббуси ҷониби Федератсияи Русия сурат гирифтааст. манбаъ мегӯяд, дар мулоқот ҳамчунин вазъ ва дурнамои равобити байнидавлатии ду кишвар, ки бар принсипҳои шарикӣ, стратегӣ ва ҳампаймонӣ асос ёфтааст, мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. дар ин замина сарони давлатҳо механизми ҷонибҳоро барои ҳалли вазифаҳои гузошташуда, аз ҷумла дар доираи комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон-Русия оид ба ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ таъкид карданд, навистааст манбаъ. сарони ду давлат доир ба масъалаҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ ва масъалаҳои таъмини амнияти минтақавӣ низ табодули афкор намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко суҳбати телефонӣ анҷом доданд. сарони давлатҳо масъалаҳои кунунии рӯзномаи ҳамкории дуҷонибаро баррасӣ карда, тадбирҳои минбаъдаро ҷиҳати густариши ҳамкорӣ барои ҳарду ҷониб судманд муайян намуданд. ҳамчунин атрофи масъалаҳои мубрами минтақавӣ ва байналмилалӣ табодули афкор анҷом ёфта, аҳамияти идомаи ҳамкории судманд дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ таъкид гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. роҳи душанбе чаноқ аз ду тараф боз буда, ҳаракати тамоми намуди нақлиёт таъмин мебошад. дар ин бора аз ширкати АРС ба Азия Плюс хабар дода гуфтанд, дирӯз баъди чандин соати баста будани роҳ он дубора боз шудааст. ёдрас мешавем, ки дирӯз ширкати АРС масъули нигаҳдорӣ ва ҷамъоварии пул аз ин роҳ гуфта буд, ки бо сабаби фаромадани чандин тарма дар масири душанбе чаноқ ҳаракати мошинҳо қатъ шудааст. дар болои дарёи Сурхоб дар ноҳияи Нуробод дарозтарин пул бо масофаи 920 метр сохта мешавад, ки дар минтақаи Осиёи марказӣ назир надорад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ин замина байни Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати ЖЧ-Анг Communication Construction Group Co. Ltd-и Чин созишномаи ҳамкорӣ оид ба сохтмони пули мошингузарии дароз байни Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва филиали ширкати чинии ЖЧ-Анг Communication Construction Group Co. Ltd ба имзо расид. вазири нақлиёти Тоҷикистон гуфт, сохтмони ин пул барои иқтисодиёти Тоҷикистон аҳамияти муҳим дошта, бояд он бо сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонида шавад. тибқи созишнома пул бояд дар муҳлати 4 сол бо назар дошти меъёрҳои муосири роҳсозӣ ва бо иштироки мутахассисони бо таҷрибаи ватанию хориҷӣ сохта ба истифода дода шавад. арзиши умумии татбиқи лоиҳа ба наздик 60 миллион доллари амрикоӣ баробар аст. гуфта шуд, ки пули мазкур бо дарозии 920 метр ва роҳҳои ба он васлшаванда дар маҷмӯъ ба масофаи 1500 метр дар ноҳияи Нуробод болои дарёи Сурхоб сохта мешавад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар маҷлисгоҳи меҳмонхонаи суғдиён конференсияи ҳисоботии интихоботии Федератсияи футболи вилояти Суғд баргузор гардид. дар чорабинии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Ӯрунов, раисони шаҳру ноҳияҳо, намояндагони Федератсияи футболи вилоят, масъулони раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш, директорони мактабҳои варзишӣ, аъзоёни кумитаи футболи наврасон, доварон, нозирон ва роҳбарону мураббиёни дастаҳои футболи шаҳру ноҳияҳо ширкат варзиданд. дар рафти конфронс бо ҷонибдории вакилон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба ҳайси раиси Федератсияи футболи вилояти Суғд
Аҳмадов Илҳомҷон ба вазифаи муовини аввали раиси федератсия ва Марофиев Рустам ба ҳайси муовини раиси федератсия интихоб шуданд. ҳамзамон ҳайати нави кумитаи иҷроияи федератсияи футболи вилояти Суғд тасдиқ гардид. дар фарҷоми конференсия раиси вилояти Суғд раиси федератсияи футболи вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода масъулинро вазифадор намуд ки барои рушди минбаъдаи футбол дар вилоят, дастгирии дастаҳои маҳаллӣ, беҳтар нигоҳ доштани варзишгоҳҳо ва амалӣ намудани барномаҳои рушди футбол тадбирҳои зарурӣ андешанд. гурӯҳи кории кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии муовини раиси кумита Муҳаммад Толиб Шокирзода дар ҳайати намояндаи Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ва муовини раиси Федератсияи гӯштини миллии Тоҷикистон зимни сафари корӣ ба Панҷакент аз як қатор иншооти варзишӣ аз ҷумла варзишгоҳи марказӣ ва қасри паҳлавонони суғдӣ дидан карда, дар маросими ҷамъбасти мусобиқа оид ба волейбол барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Панҷакент иштирок доштанд. дар мулоқот бо раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода масъалаи тадорукотии мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ ки санаҳои 15-17 марти соли ҷорӣ дар шаҳри Панҷакент баргузор мегардад матраҳ карда шуд. қасри паҳлавонони суғдӣ ва варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент макони баргузории ин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ муайян карда шуд.